салом дӯстони азиз, умедворам ки ҳаматон хубу сиҳат саломат ҳастед. ман пеш аз видеоро сар кардам аз шумо як хоҳиш дорам ҳамчун бародарона ки ин хабари муҳимро ба тамоми нафароне ки шабакаҳои иҷтимоӣ алалхусус тиктокро истифода мекунанд ба онҳо расан илтимос мекунам ки лайк монед ва дар имотон падилица кунед. ягон фикри хитона ягон чи нависед дар комментария, баъдан мешинем ба ҳазур тамошо мекунем оё суханои ман ҳақ аст ё не. ба ҳазур тамошо мекунем. ҳамватанони азиз, авиакасаи Мунис дар хизматонай. Аз авиакасаи Мунис билетҳои аз Тоҷикистон ба Россия, аз Россия ба Тоҷикистон ва аз Тоҷикистон ба тамоми давлатҳоро онлайн ва аз офисшон метавонем ки бо нархи арзон аз дигар авиакасаҳо харидорӣ кунед. адреси офисшон дар рӯи экранай ва рақамҳои телефоншон, ватсапшон дар рӯи экран мебурояд. занг занед, аз номи канали мо салом расонед, боз ҳам арзонтар мекунад. бо авиакасаи Мунис сафари худро ба роҳат гузаронед. дӯстони азиз, як муроҷиат дар бораи ҳамон тиктокерое ки дар тикток батл мегзаронанду шуморо фанду фиреб мекунад. шумо ба онҳо ҳадия, яъне тӯҳфа, падарка ба воситаи суратҳисоби худтон ба онҳо пул мепартоед. танҳо худатон фикр кунед ки аз зану фарзандатон, аз падару модаратон хело километрҳо дур ҳастед. барои чӣ? барои ризқи рӯзии худтона хубтар кардан. ва шуморо як ду нафар одамҳое ки талбанда мегӯем инҳоро мебароям, эфир мекунанд, падешка нангу номусай, биен мара падешка кунен, ман қатъи духтари рус мебурам, ман хел мекунам, ман фалон хел мекунам, шумо мара падешка кунен, шуморо ҳам фаҳм мекунанд, шумо ҳам бисёриётон мебахшен, сода вориен, мегирен ба онҳо чикор мекунен, пул мепартоен. он қадар пулатон зиёд шуда бошад, бародарои ман, бисёр нафарое медонем ки ба як сомон, ба як бурида нон зорам. он қадар агар пулатон зиёд шуда бошад, дӯстони азизи ман, марҳамат хайр кунед, ба онҳо падаркаву дигар равон накунед. ва ин ҳам исрофкорӣ мешавад ва ҳам аз тарафи онҳо шуморо ахмақ мекунанд. ба чӣ хотир? мада падешка кунен, мада пул партоен, мада тӯҳфа партоен. астағфируллоҳ. аз шумо талаби ҳадияву тӯҳфаву пул мешавад, яъне аз шумо пул талаб мекунам. ман рости гап онҳоро мард ҳисоб намекунам, чунки мард бояд заҳмат кашад, пул кор кунад. барои ҳамин дӯстони азиз як хоҳиш доштам ки ба онҳо дода нашавед, яъне ки кадоме ки аз шумо тикток истифода мебаренду шуморо фанду фиреб мекунанд, падешка кунен, ҳамватани хита. ҳамватани мо барои ҳамватанмон падешка кардан ҳамеша мо омодаем ба дигар мавзӯъҳо, лек барои шумо не. шумо гӯё талбидестен, шуморо талбанда мегам дӯстони азиз ки шумо мешинем мегам мар падарка партоем. падарка че? Пулай, ай картаи пул мегзара шумода. ба ҳамин хотир дӯстон, танҳо аз ман гуфтан, аз шумо амал кардан. ман хидмам қариби 10 000 подписчик дар тикток дорам, не ки ман умуман эфирам намекунам, умуман аз ягон касам падарка талаб намекунам ва фикр мекунем ки ин кори мардакӣ нест. ба ҳамин хотир дӯстони азизи ман, ба он арақи ҷабине ки шумо кор мекунед дар хунукиҳо, гармиро гармӣ нагуфта, хунукиро хунукӣ нагуфта, заҳмат мекашен, аз ватану миллат, аз тамоми падару модару зану фарзандотон дурен, барои кор кардан мехезен, ба муҳоҷират мерен ва шуморо якда ахмақ мебурояд, дар тикток фанду фиреб мекунад, пулои шуморо мегиранд. накунед дӯстони азиз. бисёриётон медонем, мешиносен дӯстони азиз, ман ҳам блогер ҳастам, дар ютуб 315 000 обуначӣ, яъне подписчик дорам. лек то ҳозир ман 3 сол аст фаъолият мекунам дар шабакаи ютуб. то ҳол аз ягон кас пул талаб кардагӣ нестам. чизе мекунам ба меҳнати худам мекунам дӯстон, аввал охир худо. ва дар тикток таи 10 000 подписчик дорам ки дар он ҷам эфир намекунам. бикунамам ягон таи шумо ма падарка, падешка талаб намекунам. ва ман ҳам мехоҳам ки шумо камтар ақлтона, ман ҳаққи шуморо мақсад фаҳмондан надорам, бахшиши зиёд ба яхелтон, лекин дилам месӯзад ки шумо мехезен аз зану фарзанд, аз падару модар, аз ватану миллат дур мерена. якдо ахмақ мебарояд, шуморо дар тикток эфир мекунаду, як духтаи руса мегираду, эфир мекунад, шуморо чӣ мегӯянд, падешка кунен, нанг номусай, ихелияй ухелияй.
мада падарка партоен. Падаркае ки мегуфтагӣ ва ё яъне ки шумо аз картатон пул мепартоен ва дар шоти ӯ пул мегзарад. умеди раҳмат бародари мо ҳам дар ин бора сухан кардагиам. фикр мекунем ки гӯш кардагиен ва ман ҳам шояд мемонам гӯш кунед. камтар ақлтона кор фармоед. барои падешка кардан бисёр нафарое ҳастанд ки барои як бурда нон зоранд. ҳамаи мо шумо медонем. ба ҳамин хотир биёед ҳамин тиктокерое ки дар батлерое ки дар ҳамин тиктокҳои тоҷикистон ҳастанд, духтаро алахусус духтаро шумо шарм дорен ва нафарое ки мардакое ки пул талаб мекунен, падешка талаб мекунен, шумо ҳам шарм дорен. хез вардор рафта кор кун бародар. то видеои оянда аллоҳ нигаҳбонтон бошад. худованд ҳамаи моро ақли солим насиб гардонад ва аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки даимотон партоен то ин ки дигарон бидану хабардор шаванд, пулшона ҳайф накунанд, исроф накунанд. раҳмат. канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.